аз рӯи гуфтаҳои калонсолон ва падаромон медонем, ки ташкил намудани ГКЧП баҳри он буд, ки ба даст овардани ҳукумати СССР мобайни мансабдорони он давлат буд. ГКЧП. Рости гап, мо албатта дар мактаби миёна дар мавзӯи гуногун дарсҳо хонда будем, аммо чунин калимаро рости гап бори аввал мешунавам. Шояд ки ин воқеа пеш аз таваллуди ман бошад. дар ин бора рости тасаввурот надорам, чунки дар китобҳои тарихи мо дар ин бора ягон сухане гуфтагӣ набуданд. Худи аббревиатураи ГКЧП маънои Государственный комитет по чрезвычайным положениям маъно дорад ва он бо як гурӯҳи сиёсатшиносон ташкил дода буд ва онҳо тарафдори барҳам надонани давлати шӯравӣ буданд. дар бораи ГКЧП мо қадар маълумот надорем, аммо мувофиқи он шунидавое ки мо шунидагием, баъд барҳам додани ҳамин ГКЧП баъд давлатҳои мисол баъди ҳамин барҳам додани ҳамин давлатҳои соҳиби истиқлолшанд, мисол давлатҳои ҳамин иттиҳоди шӯравӣ, масалан Тоҷикистон аст. Аз ҷумла Тоҷикистон мустақилият ба даст овард.